19 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Фархори вилояти Хатлон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Маркази тиббии Саломатро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. My mother is so beautiful and bright. She gave me home a shelter and light. We are proud of your history, full struggles and victory. You are my country, you are my best part. You are my soul, my brain and heart. Дорогой наш президент, шлем мы вам большой привет, чтобы вы до 100 дожили, чтоб народы вас любили, и вы никогда не грустили, чтоб всегда с нами рядом были, чтобы каждый день у вас был счастливый, как у нас. Саросар ҳама гулҳост гулфор, зи дастони Эмомалӣ Раҳмон. Обод шуд Тоҷикистон дар байни тамоми ҷаҳон, номбардори миллатамон Эмомалӣ Раҳмон. Гашт ба ҳар кӯчаву биёбон, ҳамаро кард гулистон Эмомалӣ Раҳмон. Хуш омадед, бобоҷон! Нағз мехонед, медали тиллоқатӣ озмуни «Фуруғи субҳи китоб» аст, иштирок мекунед. Маркази тиббии Саломат бо мақсади расондани кӯмаки ташхисию табобатӣ ба сокинон бо истифода аз таҷҳизоти муосир аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Азиза Умарова бунёд гардидааст. Сохтмони бинои маркази тиббӣ соли 2021 оғоз гардида, он аз се ошёна ва таҳхона иборат аст. Корҳои сохтмонии иншооти мазкур аз ҷониби ширкати сохтмонии маҳаллӣ дар давоми 2 сол анҷом дода шудааст. Дар таҳхонаи бино бахши физиодармонӣ ва дорухона, дар ошёнаи аввал ҳуҷраҳои сабти барқии дил, ташхиси эхоултрасадоии дил ва ташхиси томографияи компютерӣ ҷойгир карда шудааст. Ҳамчунин дар ошёнаҳои дуюм ва сеюм ҳуҷраҳои қабули бемориҳои занона, дандонпизишк, гӯшу гулӯ ва бинӣ, бемориҳои дил, амрози даруна, асаб, ҳуҷраи амалиётҳои фаврии ҷарроҳиҳои хурд, ҳуҷраҳои табобати интенсивӣ ва озмоишгоҳҳои клиникию биокимиявӣ ҷойгир карда шудааст. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ ва имконияти мусоиди ташхису табобат дар ин марказ баҳои баланд дода, ҷиҳати боз ҳам хубтару беҳтар намудани хизматрасонӣ ва фаъолияти софдилона ба кормандони он дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. Барои фаъолияти пурсамари Маркази тиббии Саломат ба арзиши умумии 10 миллион сомонӣ таҷҳизоти муосири тиббӣ харидорӣ ва васлу насб карда шудааст. Маркази саломатӣ дорои таҷҳизоти томографии компютерии истеҳсоли ширкати Сименси Олмон, ки бо арзиши 4 миллион сомонӣ харидорӣ шудааст, муҷаҳҳаз мебошад. Кори ин таҷҳизот дар марказ боиси боз ҳам беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасонӣ ва дақиқ шудани ташхису табобат мегардад. Ба фаъолият оғоз намудани Маркази саломатӣ имкон медиҳад, ки минбаъд сокинон дар маҳалли зисти худ аз хизматрасонии сатҳи баланди тиббӣ бархурдор гарданд. Тавре ки ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ дода шуд, баъди ба истифода додани Маркази саломатӣ 30 нафар мутахассисони соҳа ба кор ҷалб гардида, ба 30 000 нафар аҳолии атроф хизмати босифати тиббӣ мерасонанд. Ба ҳамин тартиб, соҳибкорони ноҳия бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар марказ ва деҳоти дурдасти ноҳия чунин марказҳои саломатиро сохта, мавриди баҳрабардорӣ қарор медиҳанд, ки ин раванд дар баробари ба талаботи замон ҷавобгӯ гардидани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ, ҳамзамон барои ба кор ҷалб гардидани мутахассисони ҷавон мусоидат карда истодааст. Дар оянда бо ҷалби мутахассисони минтақавӣ ва миллӣ имкон аст, ки дар ин марказ ҷиҳати такмили ихтисос ва табодули таҷриба усулҳои муоина, ташхис ва табобати муосир ба роҳ монда шавад. Бо оғози фаъолияти ин маркази тиббӣ сатҳ ва сифати хизматрасонӣ ба ниёзмандон дар ноҳияи Фархор боз ҳам беҳтар мегардад.